дар бозии аввал мунтахаби тоҷикистон тавонист ки бо ҳисоби қарор доранд. аз маркази майдон омода аст футболбози мо Алиҷони Айнӣ тӯбро ба бозӣ дарорад ва ҳамин тавр дидори мазкур оғоз гардид ва акнун биёед таваҷҷӯҳ мекунем ба ҳайати асосии ҳарду мунтахаб. зарба ҷониби дарвоза ва бинем ки чӣ гуна ҳисоб шуда мешавад. дар дақиқаи 17 дидор як паси дигар имконият аст барои голи дуюм ва ҳамин тавр ҳисоб 2-0 мегардад. голи дуюмро бошад Хусрав Тӯйро ба самар расонид. Алиҷони Айнӣ Партофтию зарба ҷониби дарвоза ва ҳисоб 3-0 мешавад. Кабир Салим Шоев зарбаи ва Абдулфатоҳи Худоёдодзода голи дуюми худро ба самар расонид. ҳамлавари имконияти навбатӣ зарба ҷониби дарвоза ва ҳамин тавр голи панҷуми мунтахабамонро дар нимаи аввал. пас ба ҳамлавари мунтахабамон имконияти хеле ҳам хуб ва ҳисоб 6-0 гардид. Абдулфатоҳи Худоёдодзода ба задани гол даст ёфт. зарба ва ҳамин тавр ҳисоб 7-0 мегардад ва Абдулфатоҳи Худоёдодзода голи чаварӣ. Аббос Андалибов тӯбро ба канори чап равон мекунад. имконият аст зарба ва гол. билохира футболбозони мо тавонистанд ки голи ҳаштуми худро ба самар бирасонанд дар ин бозӣ.